Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ҳама каса ба канали мо. Бонувони азиз, имрӯз барои шумо тарзи тайёр намудани халадеца нишон медиҳам. Як бор обша меҷӯшонам, мепартом, ҳам тоза мешавад, ҳам буш кам мешавад. Баъд дуюм бор об андохта, оби тоза бо меҷӯшонем. Баъд мурч, зира, лаврови лист, ҳамхел ба гӯшт андохтагиам, сабзӣ меандозам, ба охирон да чеснок. Сабзӣ ки пухт мегирам шавози сабзиҳои мо пухтагиай. Пухтак ма гирифтумша. Ҳамихел ҳамаи чиша мемонем 5 соата мепаза. Майда меҷӯша, мепаза халадец. Ба фикрам бисёритон медонем ки чӣ хеле мепазанд ҳами халадеца. Бисёр чиз намеандозанд дарунашда. Ҳами приправаҳои ҳами хушруки буша хушрукна тамом. Фақат запхи ҳами безеб наброя. Баъд ҳозир тарзи тайёркунишам. Гӯштам андохтагиам, почикай, шикамбай ва ами приправаошай хай сабзӣ андохтагиам. Маълума ҳамҷода чизҳои андохтагӣ дарунашда. Обша ба 30 та мегзаронам. Ҳама дора ҳамихел мегзаронем, то ки ягон чиз дарунашда намона. Оби тозаи хушрӯш биёя. Ҳозиро ҳамии сито бо хеле аввалино майда ҷавз буд ҳами элакчара чизош. Ҳами симакай ко ҷавз буд. Ҳозир ҳамино кушод омадагиай, хеле нав буромадай. Хеле бисёри чизаш ҳамихел гузаронема мегзара. Ранги хеле докабори обша мисол ами рӯғану чизоша гирифтанда хай пешакӣ ба кавлез гирифтан дар кора. Агар рӯғанша нагирем, баъд мемона ҳамихел дарунашда ситарам дига фоида надора. Фақат ҳами чизҳои калон-калонша пешгирӣ мекунад, сита мегира. Ҳамо элакчара ман дар назар дорам, сита гуфтестам. Баъд дӯстони азиз ман ҳамихел ҳамаша майда мекунам. Ин ҳамихел гӯштаи иҷода ҳозир гӯшти гов, почка майговай, шикамбарам. Халадес як намуд хӯрокае ки деликатес. Тамоми намуди витаминҳо дар дарунаш ҳастай. Асос витамине ки ами устухони одама калтсиша бақувват мекунад, ҳамида дида мешавад. Тез ами як мудда як бор бояд тайёр кунем. Чем доруша хӯрдана ҳамина хӯрем, фоидааш бо калон мерасад. Ин ҳамихел як бисёр одамо намедозанд шикамбара, барое ки шикамба бу мекунад, мегӯяд хеле маъқул нестай ҳар касда. Ман ҳамихел шикамбаи тоза кадагӣ гирифтам. Баъд гирифтам оби ҷӯш дақиқа шуштам, бо ҷӯшондам, бо баъди ва як бор обша алиш кардам. Обш тоза шуд, ами запхаш хеле рафта, хай камтар мемонад. Бо ин ҳамихел дарунашда лаврови лист, мурч, зира, ҳарчи меандозем вабше гӯем запх намемонад, нест мешавад. Хай ака одамое ки маъқулшон нестай ва ёда дарав хай запхҳо маълумай. Садкуниям бо мефаҳманд. Хай дӯстони азиз, ба ҳар ҳол вақти ҳами обш ки ҳамаи чизоша ман гирифтам, ба чеснока андохтаму куштам. Плитара дига чеснок гӯё дар оби ҷӯши ҳами истод, тамом наҷӯшид. Чеснок агар камтар бисёртар ҷӯша, безеб мешавад, хеле мулоим мешавад дарунашда. Вақте ки гирифтам украшениро бо таби дили хутон, ина дидем ки ман чӣ хел кардам, халадилникда мондам. Гармогарм нею, камтарак хунук шуд, барое ки гарми бад буд. Халадилника вайрон мекунем, гарми бада монем. Камтар хунук шуд, ширгарм шуд, баъд гирифта дар халадилник мондам то саҳара истод. Ина саҳар қати гирифтестам. Бинед ҳамихел барои ҳам ороиш ягон дастархонда мекунем. Беҳад хушрӯ мебӯяд. баъд ман иҷода бисёр кардагим дӯстони азиз. Ман ҳамин дуташа шумода нишон додам, бо контейнерода андохтам. Барое ки дери шаб шуд, гуфтам хай ҳамин дуташ барои нишонтӣ, барои шумо нишон тиҳем бонувони азиз. Ва бо ҳастай барои контейнерода ҳамихел карда бисёр дар халадилник мондам. Касда даркор шуд, як контейнерша мегира, мехӯрад. Беҳад
ҳай гудакҳои ман умуман намехӯранд, маҷбур шунам ки кадом нахӯрдам. Фақат амин маву шавҳарам. Хай беҳад чизи фоиданокай. Кӯдакон намефаҳманд, дар назаршон безеб чиз метова. Не дӯстони азиз, контейнер дай хеле необычный вид мешавад. Ина касе ки бо таъби дили худаш украшениша гуфтум ам хел кне. Ман ами оддӣ гӯё кадом. Намхе дӯстони азиз, беҳад бамаззаҳай. Намакша 1-2 соат меҷӯша, баъд ман намак меандозам ки агар барвақт андозӣ дертар мепаза. дӯстони азиз, имрӯз барои шумо печения бананчик мекунам, песочни печения беҳад бамаззаҳай. Ин рецепта бисёр одамо мекованд, лекин ҳар рецепти ин хеле лаззаташ ҳар хел мебиёяд. Пешвақт хазар қатӣ мекардем. Ана ҳозир сметана, маскаи яъни маргарини ки 70% боло боша, жирностиш бисёр боша, 2 дона тухм, зардию сафедиша ҷудо мекунем. Зардиш барои теста, сафедиш барои бизе, начинкаш мешавад. Анам ҳозир мо умоч бояд кунем, ҳами хел аралаш мекунем. 1 стакан орд қатӣ аралаш кардестам, 1 стакани орди дигар пешумда мондагӣ, ки агар ки нараса бо ҳамроҳ кардан мегирам. Барое ки як-якбора ҳамаша намеандозам, сахт набиёя хамир. Хеле мефаҳмамда, баъд кам-кам андохтан мегирем, то хамир нормални сахт шудан шад. Иҷода 1 пиёла сметана. Сметана фоизнокиш фарқ надора. 1 қошиқча разрыхли тел ва 2 дона зарди тухма ҳамроҳ мекунем. Камтар ба ҳамаи қошиқ ман мековам, барое ки ҳамаш хеле вақте ки хеле камтар сустай ордохта камтар сахтаракш мекунам ва ба даст золара тайёр мекунам. осонакай. Намхел агар амира ҳар рӯз ам кунем, хеле дили одама намегира. Песочни теста ҳама вақт монанд мешаванд ба якдигаришон, ҳами фигураҳошон бисёр вақт дигар мешавад. Хай рецепт аст да песочни теста оби ях медозанд. Яхел одамо пешвақт мо хазару шир қатӣ мекардем, рогалик мекардем. Ҳамун теста рогалик ҳам хеле бананчик мекунем. Ҳозир ҳам ман ҳами як теста чанд намуд чиз пухта метонам. Рогаликам ба ҳами теста мекунам. Ина тамошо кунем, бо да комментария рогаликои кадагимам закрепит мекунам, рецептша тамошо кунем бо варёнка кадагиам. Инам қамешава ним камтарак да куни ҳамо стаканмон ордмон. Бо 1 стакану бо 1 та ним зиёдтар да рафт. Грамаки намегум, барои ман тарозу дорум. Ман ҳозир грам мекунам, баъд бисёритон надорен тарозу, нофаҳмо мешава. Баъд намефаҳмем ки чанд қарав ман ба стакан, ба пиёла мамхе ки осон фаҳм шавад. Фаҳмен тайёр кунен. Бо ҳастан подписчикои мо барои фурӯш мекунанд, бикунен, намия барои фурӯшам кунен. Ҳам хеле расходаш камтарай, ҳам беҳад бамаззаҳай. Ина начинкаша тайёр мекунем. 2 дона сафеди тухма, ним пиёлаш шакар қатӣ. Ина камтарак намак андохтам. Иҷа шакар 1 пиёла гирифтагим, ними ҳамира меандозума. Ман хел примерно гуфтам 1 бор нимша дозам ки чанқа шириниш мебиёяд. Агар кам боша бо меандозам ки не беҳад ширин мешудаем. Ним пиёла шакар бас будай. Мондагиша дига набине нимша наандохтам. Ма чизе ҳаст, ҳамаим чизе ки мисол фаҳмидагӣ ба карданаш ки туғурӣ мебиёяд, ман ҳаваи шумода мегӯям, ягон секрети дигар надорад. Дар градуси 180 градус мепазем. Газ боша баланди бад накунем, ки ия бояд сирхи бад накунем. Хеле сафедча, тагаш уже сирх меша, болош сафедча мегирем. Бизе тайёр шуд. Ана тинукниша бинен осона мехе ранги самбуса чихе кругли мешаванд. Ана мехел чанд намуд ҳами тарзи печонданаш ҳастай. Ма ҳами як тарзе ки пеш мекардем анам хе мекунам. Пешвақт ҳам хеле очам бисёр мекардай ҳами рогаликам, хеле бананчик. Ина мехе бо чормағз бамаза мекунам. Ина бинен осона як тоб метен мегирен. Ягон қини надора.
дуташа нишон метиҳам ки то ки шумо хушрӯтар бифаҳмед. мавизам дошта бошен, андозен мавиз бо бамазатар мешавад. чормағз агар бо бисёр боша бо хубтар мешавад. ман ҳамқа чормағз доштум, бахай та се донагии ҳамашта андохтам. агар чормағз бисёр дошта бошен, андозен бисёртар, бо вкусш бамазза мешавад. акама дар мишок гирифтам. роҳи осонай дӯстони азиз, барое ки мишок қошиқча қатӣ рехтан намегирем, осонак ҳами бизера. намхе дӯстони азиз, пухтан як тезда мепазада, ҳами 3 минут 4 минута мепазад, агар қувва баланд бошад. пухтан мегирем гармогарм, баъд сахарни пудра мекунем. вақти гармишда кунем ки ҳами сахарни пудра ҳамхе танашда хушрӯ мешинад. як хелиш мешава, ами вай мешавад, бизеош меброя, ҳеҷ гап надора. вай тезда ки мегирем, бо ҳами пас мешавад, камта хунук шудан гира, вай ҷоша мегира, камтарак амо ягон ҷош нехали кафидаги борӣ мешавад, не ки ҳеҷ гап надора, барое ки ай болош ай ҳеҷ ҷош намешава, ин барш камтарак мешава. ҳамурам ҳамаш намешава, ягонташ мешава, хали ами як лист 2 донаш ина ай маштак. инам хе калон калон кардам. меша шумо бо майда майда кунен. агар вақт боша бо майда майдарам меша, некем ҳами хелам мада маҳқулай. якташа мехӯри, сер мекунӣ, чойқати беҳад бамазза мешад. дӯстони азиз, ҳамаи ҳамун як порс инамуқа мешуда. як порс рецепт 24 дона мешавад. хеле ҳак мешава. я маъракадам ягон ҷода букуни падноста бичини бари, беҳад чизи хушрӯай да маъракарам сари дастархонда мемонӣ. ин чизи бамазза ҳамаи ҷода хушрӯ меравад. песочни теста барои оилаи худтонам тайёр кунен. раҳмат барои дастгиритон дӯстони азиз. лайка фаромӯш накунен, комментарияда фикрҳои худтонам нависен. ҳазор раҳмат барои он касоне ки суханҳои нағз менависанд. беҳад миннатдорам барои дастгиритон дӯстони азиз. аз ҳамаи шумо подписатсиярам бикунен ки шитоби ай видеоҳои боам хали нав ба нав қафо намонен. ина дӯстони азиз, дарунаш бизе намхе об мешава, хали необычни вкус мешава вайш дарунашда. намхе песочния бинен чихе нежни омадаги хамираш. дӯстони азиз, мо омадем магазин рафта будем, бо ҳамин наздики хонамонда супермаркета барои инами хариди хона. ҳар рӯза чизи дар корай. бо гуфтан ки чизоша скидка шудай. дар интернет дидам, рафтам. ина меваги хай гирифтем, сев гирифтем. севошам калон калони хушро. сев ча надидем, ҷош зада гирифтем. ҳай меша яктанимташ мешавад. баъд шир гирифтам, 4 литр шир. ҳамин севу дӯш маҳқулай. ман ҷирғот хов мекунам, аҷоибот ҷирғоти ғавси хушрӯ медӯяд. 4 литр шир гирифтам. приловка надоштам, приловка гирифтам. хай гудакои ман нағз мебиёнам, хали супчикои приловка ва гаррохо наска мехӯрам. баъд хай хлебята гирифтам, ба равғани оливкови гирифтам, оливкови масла. баи питса мекунӣ бамаззай, даже и личебния ҳам хелам мехӯрам, фоида дора. ҳай чизои хали салат палата мекунӣ, хушрӯай. салат палат гуфту омӯхта шудем, ҳам хали гап занида. дӯстони азиз, баъд гирифтем хали макаронои спирали. баъд лапшапаловда бисёр таъриф карданд ки ҳамхали бамазза мешавад. ҳаққони гуфти гапо бамазза мешавад. 3 сомонӣ шуда арзон скидка. як пачкаш 3 сомон, даже ҳавол навистагия. 3 та спирали гирифтам. неким хушрӯ мешавад ҳами, барое ки чанд ҷуда ҳами ва спирали чӣ карда гирдем. лапша палов мекардам, дамдишам бирам, беҳад бамазза меомад. баъд вермишел кардам. савол дода буданд ки чида мечаспад. равғанша бисёр андозем,
баъд паст карда дам партоен ранги ошборӣ 1 грамм намечаспад. Мумкин ҳасте макароное ки чуни хеле хамир мешава безебай сорти безеб не ки ҳама вақт ролтон беҳад бамазза ҳай макаронош бе ягон падвадӣ ҳама чизаш хушрӯ мегӯям. ҳай макароно баъд гирифтам мехали кукурузни бандуэл горошек 2 айваиш 3 ай кукурузш бисёртар дар кор мешавад. ҳам вай буд нархош хай камтар арзон шуда буд пешина нархош. баъд гирифтем хаясо гирифтам ржаная мука орди гандмия. дӯстони азиз кадоме ки намедона ржаная мука чӣ халие дар супермаркето диден гирен ҳатман қатъи орди сафед аралаш мекунен фатири гандмӣ барои шакароб беҳад бамазза мешавад. баъд гирифтам макфа вай 5 кило гашт будай барои нами тестаи виши сортаи барои нами ягон булочка нихали пирожни торт ягон чи пазам ба макфа мепазамам. фақат 1 килограмм мегирифтам и дафъ гуфтам хай дам ба дам наравем тез. баъд гирифтам бисёрша зира гирифтам хай кӯдакода чупачуп самхали қандора нағз мебинанд. айнами кофе капучино бо гирифтам инам хали дата кай гираву мегирам. инҷода сир гирифтам сир яки насиб боша питса мекунем сир барои питсаи хушрӯ об мешудай. розмаринови туалетни мыло и беҳад бушам хушрӯ будай ҳам ами барои ягон ванна дастурушӯвӣ нею барои ами ягон либоса мешума ам хали собунора нағз мебинам. и ба хоҳиш як хидмки чизое ки мада маҳқулай ма ҳами чизоро гирифтагиам шумодам нишон метиҳам. инаи экономичная упаковка ай севгард гирифтем 5 та дура беҳад мада маҳқулай севгард ҳам барои кӯдако медуроянд микроб мешуванд дастушона ҳам запахи хушрӯ дора. шакар гирифтам шакари мелки размер ёфтам дафинаш калон буд хай иш намакай иш печена хай топленый печен. баъд иҷода гирифтем иҷода озимондамша дина гирифта будем иша нишон надодам почаи гов дӯстони азиз шикам ба қатъи ирам аку чӣ мекунам дар морозилник буд обуш мекунам холодеца ё гандимҷӯш мекунам ба ҳари шумо нишон метиҳам. дӯстони азиз инам қабут хариди имрӯзаи мо.